қабл аз оғози конфронс ҳунармандони шаҳри бохтар дастранҷи хешро ки бозгӯкунандаи осори ниёгон буд ба марраз гузоштанд. ҳамзамон ёдгориҳои таърихӣ ки аз асри 19 бозёфт шудаанд мавриди омӯзиш қарор гирифт. дар баробари ин намунаҳо аз ҳунарҳои мардумӣ ки занони чирадаст омода карда буданд диққати ҳозиринро ҷалб намуд. муовини раиси вилоят аз ҳамоиш дида намуда ба ҳунари онҳо таҳсин гуфт. конфронс таҳти унвони марҳамат ба бохтар бахшида ба рӯзи умумиҷаҳонии туризм ки 27 сентябр таҷлил карда мешавад бо иштироки намояндагони касбу кори гуногун ва донишҷӯён доир гардид. гуфта шуд ки дар ҷаҳон дар солҳои 1950 шумораи сайёҳон беш аз 25 миллион нафарро ташкил медод ки ин шумора соли 2019 ба беш аз 1 миллиард расидааст. соҳаи сайёҳӣ яке аз самтҳои сердаромад дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. дар вилояти хатнон тибқи маълумотҳои расмӣ накам аз 147 000 нафар сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба мавзеъҳои туристӣ ташриф овардаанд. дар конфронс зикр шуд ки сайёҳон аз 28 давлати хориҷ аз ҷумла амрико, хитой, индонезия, нидерландия, арабистони саудӣ, испания, русия, афғонистону узбекистон мавзеъҳои зебои ватанро дидан кардаанд. мақсади ҷамъомад беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ, ташкил кардани хатсайр ва омода намудани роҳбаладон ки донандаи забонҳои хориҷианд ва дар бораи ёдгориҳои таърихии вилоят маълумот доранд арзёбӣ гардид. иттилоъ дода шуд ки дар вилоят 797 мавзеи ёдгориҳои таърихӣ мавҷуд мебошад. бо ин мақсад дар шаҳру навоҳии вилоят барои вусъат додани соҳаи сайёҳӣ ва қабули туристон 97 меҳмонхона, 76 мағозаҳои армуғон, 36 осорхона, 122 тарабхона ва 13 ширкати сайёҳӣ таъсис дода шудааст. ҳамин аст ки соҳаи сайёҳӣ дар вилоят рӯ ба пешравӣ nihoda шумораи сайёҳони дохиливу хориҷӣ беш аз пеш меафзояд. дар анҷоми конфронс ба як қатор фаъолон ки саҳмашон дар ин самт назаррас арзёбӣ мегардад бо ифтихорномаи раиси вилоят қадрдонӣ шуданд. манучер ҳасанов, дилшод холов, намузали эргашев, ахбор, шаҳри бохтар.